ассалому алайкум бародаро, ҳама каса созои хубед. Бародарҷоно, ирӯза видеомон дар бораи сайти нави инвеститсионӣ бо номи Startups меравад, ки сайт нав як рӯзид кор кеса бародарҷоно. Уже 3 миллион рубл да папайн кардаган, 1 миллион 800 ҳазор вивид кардаган, уже 2967 одам сайт да кор кеса. Бародарҷоно, вақте ки медироин, аввал шумо регистрация мегӯяд, регистрацияш осонакай. Якумш дар логин ягон номи англисӣ ва рақам мемонед дар давоми номтон, ба паролда я пароли 8 рақам ва баъди 8 рақам я ҳарфи калони англисӣ, ҳарфи майдаи англисӣ мемонед. Бо ҳам паролтонро повторид мекунед, ба инҷа эмайлтонро мезанед, зарегистрирована меҷиқед, худаш регистрация мешавад. Ман уже регистрация кардагим бародаро, ҳозир дурини сайт медиром. ҳозир ман дар ин сайт медиром, шумо дар ишон метавон чӣ хел дар ин сайт кор карда мешавад. бародарҷоно, ин сайта шумо депозит мекунед ва аз депозитотон шумо кор мекунед бародаро. нигоҳ кунед бародаро, реферални силка дора, бо реферални силкаш 15% якум уровень ба 1/5%, 0.5% ба ҳам хеле рафтан мегирад. ҳозир ман шумо дар системаош ишон метавон чанд план дора. не якумаш 100 рубл хоҳ мекунед, дар муддати 50 соат 2.5 рӯза то 140 рубл вивод мекунед. агар 700 рубл хоҳ кардӣ, 150%, яъне баъди 50 соат 150%, 350 рубли дигар дар болои 700 рубл, 1050 рубл вивод мекунед. сеюм тарифаш 1000 рубл, 1000 рубл 60% фоида мегирӣ. 1000 рубл хоҳ кардӣ, 1600 рубл 50 соат пас мегирӣ. 10000 рубл хоҳ кардӣ, 170%. 10000 рубл хоҳ мекунӣ, чанд қа бигем бародаро, 3300 рубл ё 500 рубл то вивод мекунӣ. сеюмаш дар муддати 45 соат уже мешавад, як рӯз қариб, 2 рӯз қариб. 2 рӯз хоҳ пула 4000 рубл папайл мекунӣ, дар муддати 2 рӯз як баробари 8000 рубл вивод мекунӣ. сеюм тарифаш 7000 рубл хоҳ мекунӣ, дар муддати 2 рӯз 7000 рубл, 15000 рубл зиёд сумта вивод мекунӣ бародаро. баъд 10000 рубл хоҳ кардӣ, 280%. 10000 рубл хоҳ кардӣ, 28000 рубл вивод мекунӣ. 30000 рубл хоҳ кардӣ, 350%, дар муддати як рӯз 20 соат кор мекунӣ бародаро. ҳозир ба шумо дар 10000 рублаш ишон метавонед. 10000 рубл интихоб мекунед, меберед то система мега пайра интихоб мекунед. ҳамадан хуб пайра, касе пайр надорад, силкаша мемонад, медорад регистрация кунад. 10000 рубл интихоб мекунед бародаро. пополнит меҷиқем. эмайл мега, эмайлмона мезанем, оплатит. эмайлмона мезанем, ина ман интихоб накардам, эмайл. ҳозир ҳамин бародаро методиш буброя, пайра интихоб мекунем, папайл мекунем бародаро. ина пайр охирон набуда. картои урусӣ қатъи ҳамеша, юмани қатъи ҳамеша, ина Тинькофф, Сбербанк, любой картаи мир қатъи, ина Ворд ё картои урусия бародаро. метавонед интихоб кардем пайр, оплатита меҷиқем. камтарак интернетом ситай бародаро, загруз карда деса, 1 минут ждат мекунем. ина бародаро сайти payr.com омад. Payr рубла интихоб мекунем, подтвердид. ина оплатиш чод мекунем.
ин например шай бародаро ма шумо например нишон додасем чихе ба пайр папайл мекунем. инҷа оплати таме чихе бародаро назад мебурем. як бор авнавитиш мекунем. рост дарини сайд мемерем. сум худаш автоматик дар сайт бояд бия бигзара бародаро. ина бародаро пай рубл санаи 8/7/01/2025 соати 6:45 ба вақти Москва дар пай депозити мо ҳуй мешавад бародаро. инам хеле бародарҷоно депозит ҳуй мекунем. нигоҳ кунем инҷа 10,000 рубл 10,000 рубл мо чанд қа фоида мебинем. каждые 10 минута бародаро каждые 10 минута 133 рубли мо мегирем. 128 рубл дар муддати 35 соат мо дар баланс мо мия мегзара. минимали 100 рубл бародарҷонон бидуроен ҳама каса кор кунен. бо сайт беҳад сайти хубай ҳама каса бидуроен кор кунен ва ин хели сайтҳо муддати 10 то 1 моҳ зиёдтор кор мекунен. ин ҳоли айн шай бародаро бидуроен суми соз хоб кунен. фақат фоидатон қай кор кунен бародаро. суми як бор сум папайт кунен баъд ю фақат фоида қай кор кунен ба зарари худтон нашава. дусе депозит накунен ки сайт аккаунтона депозитоша маҳкам мекуна. бас мотон месӯзад. боқӣ дар панои аллоҳ бошед бародаро. чизеро нафаҳмидем дар комментария нависед. ҳамаи чизро мефаҳмидем.